ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. боз барои ин миллати мазлуми тоҷик хабари доғ дорем. 34 сол боз ин мардум дар бадару хокбасаранд, муҳоҷиранд. аз дидори падару модару зану фарзанду аҳлу байташон маҳрум гаштагианд. боз имрӯз як пирхар ба ном эмомалӣ шайтон ношармида ба қатар сафар мекунад. роҳи ғуломию дарбадариро, яъне боз мехоҳад ки мардум он ҷо муҳоҷират раванд, ба ин авлоди ҳаромзода миллиардҳо доллар равон кунанд. боз мехоҳад ки фарзандои мардуми тоҷикро зиндасағир кунад. ҳамсарои ҷавонмардои тоҷикро аз шавҳарашон яъне дур гузорад, шавҳарашонро дар бадару хокбасар кунад ва бо авлоди касифи модарбахатои дузду ғоратгараш кайфу сафо карда гардад. ман мехоҳам ки ба шумо як савол тем, ҳамватанони азиз. ин ҳаёти шумо чӣ хел аст? шумо фарзандонатонро ба ин дунё овардед барои ин авлоди ҳаромзода ғулом гаштан? ҳаминро ҷавоб диҳед. илтимос комментария нависен ки не, мо бояд дар ватани худамон кор кунем ё ғулому дарбадар бошем. ҳаминро ҳатман ҷавоб нависед то ман хонам. 34 сол боз шумо аз дидори ҳамдигар маҳрум гаштаед. ҳамватанони азиз, мардуми сарбаланди тоҷик, ин чӣ хел зиндагӣ аст? ман умуман намефаҳмам. хай ман ку манам медонедам барои чӣ ман ин хел шудам. ман хостам ки шумо озод шавед, шумо дар ватани худатон ҷои кор пайдо кунед, дар назди падару модару зану фарзандатон бошед. субҳаналлоҳ, ба ҳамин хотир мо 10 сол шуд надидем наздиконаморо. мо аз баҳри тамоми наздиконамо гузаштем ки шумон саратон боло бошад. шумон як миллати бузургои мо чӣ хел қаҳрамон будану ҷаҳон меларзид аз тоҷик. мо ҳаминро хостем ки шумо ҳамин хел миллат бошед. мутаассифона имрӯз шумо ғулому дарбадариро ба хотири пули ҳаром ба гардан гирифтен. ман намедонам падару модаро нависен, ҳамин 100 нафар ҷавоб диҳад ки бале, мо мехоҳем ғулом бошем, мо мехоҳем дарбадар бошем, мо аз рангу рӯи фарзандонамо безорем. валлоҳи фардо билет мегирам, меравам, худам ҳукми худамро мебурорам, мегӯям эмомалӣ шайтон, ту мехоҳӣ маро 30 сол зиндон кунӣ, ман 20 соли дигар зам мекунам, 50 сол маро зиндон кун. валлоҳи қасам билет мегирам, агар 100 нафар нависад ки бале, мо мехоҳем ки як умр аз дидори фарзандонамо маҳрум бошем, онҳо ғулому дарбадар бошанд, барои мо пул равон кунанд, мо инҷа дар торикистон кайфу сафо карда гардем. мебуроем меравем. ин миллат бояд дарк кунанд ин хунҷигарии мое ки мо барои шумо кӯшиш додем ки шумо озод бошед, шумо ҳадди ақал фарзандотон дар баратон бошанд, дар тоҷикистон ҷои кор пайдо кунанд. ин шайтони воқеӣ ба хотири нафси ҳаромаш боз имрӯз қатар меравад, гапзанон мекунад ки ин мардум ғулому дарбадару хокбасар бошад. ин чӣ гап аст? то кӯ дарбадарӣ хокбасарӣ? магар модари тоҷик фақат барои як авлод ғулом таваллуд мекунад? ман ҳаминро нафаҳмам. ин қадар субҳаналлоҳ бераҳмӣ, ин қадар сангдилӣ набудагист. ё аллоҳ. ҳамин ҳамватанони азиз, шумо бояд дигар ғуломию дарбадариро ба гардан нагиред.
باید غلام و دربدر اکنون امامعلی رحمانوف و قاتلان 400 مغول و منقط اطرافش و اولاد و فرزندای این باید غلام و دربدر و خاک به سر شوند. به همین خاطر بیدار شویتان. سبحان الله، این کارتان باشد، این دربدری و خاک به سرتان باشد. هم آبروی عفت و مادر و خواهر و زن و دخترتان را از دست میدین، هم وطنتان را از دست میدین. حاضی پارچه پارچه کرده به قرقیز و خطای و دیگر ها فروخته ایستاده است. این لعنت کرده الله. هم به وطن میمونه، هم به کفن میمونه. این را فراموش نکنه. بیدار شویتان هم وطنان عزیز. این خیلی زندگی سگانه بس است. باید ما در تاجیکستان عزیزم ما جای کار پیدا کنیم، آنجا زندگی حلال کنیم. السلام علیکم.